телефони Redmi A3 заказ кардагани акамон ва памяти 128 аста, памяти 64 мешаваи модела, як свети кабуд ва як свети сиё заказ карда акаи Наврӯз. Акаи Наврӯз карда кадом шав заказ карди брат? Айтула заказ кардаган ва ҳозир мебинем ки падаркои ака чӣ мегӯяд. Ин акаи Наврӯз ҳозир ин боша телефонотай айҷа як падарка мегӯрем барои телефони Redmi A3 сиёҳро. Барои Redmi A3 сиёҳ якта падарка мекушоем. Падаркаи Redmi A3 телефони сиёҳ бромад якта наушники беспроводной MT32 набрад ошава ва дуюм падаркаш боша. Дуюм падаркаш бромад якара так чӣ бромад? Якта мошинкаи универсалне ина брат хада тримери универсалне бромад. И боша телефоношай ва и боша падаркош. Ин ака ошава узои назар истифода кунем. Барои закази телефон дар рақамҳои болои экранбудагӣ муроҷиат кунед.